салом бинандагони арҷманд, ин барномаи хабарию таҳлили ахбори озодӣ аст ки шуморо дар ҷараёни тозатарин хабарҳои имрӯз душанбе 16 феврал мегузорад. ман хиромон бақозода ҳастам ва ин барнома аз студияи марказии шаҳри Прага тақдими шумо мешавад. инак ба мавзӯъҳои асосии ин нашр таваҷҷӯҳ кунед. президенти тоҷикистон баъди беш аз ним моҳ дар телевизион зоҳир шуд, вале овозаву пурсишҳо дар бораи вазъи саломатии ӯ ҳамоно аз байн нарафтааст. хадамоти гумруки тоҷикистон ба шикояти соҳибкорони узбек дар мавриди далелҳои сунъии таъхири убури марзи миёни ду кишвар посух дод. нархи арзнамудаи молворидкунанда ё декларант шубҳанок аст. додистонии кулли тоҷикистон мегӯяд дар робита бо занозанӣ дар тарабхонаи парламенти хуҷанд додситони шаҳри Бустон барканор шуда зидди гумонбарони ширкатдори ин занозанӣ парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. Уча прокурорро мебинанд, бо ҳамроҳонаш прокурорро мавриди лату кӯб қарор медиҳанд. бо вуҷуди нашри видеоҳои пайҳами Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва расонаҳои давлатӣ, ҳадсу гумон дар бораи сабаби камнамо шудани ӯ рафт нашудааст. беш аз 2 ҳафта зоҳир нашудани ӯ дар ҳузури мардум ва телевизионҳои давлатӣ ки ҳамеша хабарҳои аввали онҳо дар бораи Эмомалӣ Раҳмон буд, ҳадсу гумонҳоро дар бораи сиҳатии ӯ барангехт. мақомот расман дар ин бора чизе нагуфтанд, аммо пайҳам видеоҳои мулоқотҳои раиси ҷумҳур ва паёмҳои ӯро нашр мекунанд. ҳамкорам Тоҳири Сафар гузориш медиҳад. аз самими қалб ба шумо пеш аз ҳама сиҳатмандии бардавом, нерӯи устувор ва комёбиҳои навин дар фаъолияти давлатиатон орзумандам. таманнои сиҳатии бардавом ба Ши Ҷинпин, раиси ҷумҳури Чин, баъд аз сару садои зиёд дар бораи сиҳатии худи Эмомалӣ Раҳмон, ки тақрибан 2 ҳафта дар масари ом ва расонаҳо пайдо набуд. 28 январ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбарони сохтору мақомоти низомӣ ва ҳифзи ҳуқуқ машварати корӣ доир намуданд. баъд аз ҳамин рӯз дигар Эмомалӣ Раҳмон на дар расонаҳои давлатӣ дида шуд, на дар расми боз кардани корхонае ё дар мулоқот бо мардум. камнамо шудани раиси ҷумҳур, ки ҳар рӯз дар расонаҳои давлатӣ намоён буд, ҳадсу гумон барангехт, ки гӯё Эмомалӣ Раҳмон бемор шудааст ва муолиҷа мегирад. баъзе аз сиёсатмадорони мухолифи давлат тахмин мекунанд, ки ӯ шояд бемор ва таҳти назорати табибон аст. вале баъзе аз манобеъ ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки раиси ҷумҳур бемор нест ва фақат барои истироҳат ба ҷазираи Ҳайнани Чин рафтааст. баъд аз ин дафтари матбуоти раиси ҷумҳур дар бораи мулоқотҳои барномарезишудаи Эмомалӣ Раҳмон хабар дод. рӯзи 14 феврал видеои мулоқот бо Цузов Чияй, раҳбари Бонки Осиёӣ, сармоягузориҳои зербунёдҳоро нашр карданд, ки дар ҷараёни он маблағгузории дарозмуддат аз ҷумла барои нерӯгоҳи Роғун баррасӣ шудааст. рӯзе баъд ва 15 феврал паёми табрикии ӯ ба номи раҳбари Чин нашр шуд, ки ғайримуқаррарӣ ба ҳисоб меравад, чун паёмҳои Эмомалӣ Раҳмон ба раҳбарони кишварҳо аслан хаттӣ нашр мешаванд. хуш омадӣ пешво, нуре дида ба дил ҷо. Эмомалӣ Раҳмон як сол баъд аз эълони истиқлоли Тоҷикистон ва дар ибтидои ҷанги шаҳрвандӣ ва вайронгари 5 сола ба қудрат расид. аз он замон то кунун раҳбари кишвар аст. тарафдоронаш ӯро кафили суботу оромӣ ва сипаре аз ноамниҳои Афғонистонӣ ҳамсоя мешуморанд. созмонҳои ғайриҳукуматӣ ва ҳомиёни ҳуқуқ Раҳмонро барои беэътиноӣ ба ҳуқуқи инсон, саркӯби дигарандешону расонаҳои мустақил ва таъйини аъзои хонавода ва ҳампаймонҳои наздикаш дар мақомҳои баландтарини Тоҷикистон танқид мекунанд. кумитаи тафтишоти Русия барои додани ҳуҷҷати хона ба оилаҳои муҳоҷирон алайҳи чанд мансабдори шаҳри Сирдобски вилояти Пенза бо иттиҳоми хунукназарӣ парвандаи ҷиноятӣ боз кардааст. моҷаро баъд аз он сар зад, ки шаҳрдори Сирдобск рӯзи 10 феврал дар шабакаи телеграмаш аз ин маросим аксҳоро нашр намуд. дар гузашта ҳам ҳамин гуна тақдими ҳуҷҷати хона ба оилаҳои муҳоҷирон дар Русия ҷанҷол барангехта буд.
мавзӯъро ҳамкорам Шаҳлои Гулхоҷа идома медиҳад. марина ермакова шаҳрдори сердобски вилояти пензаи русия дар пай як моҷаро вобаста ба тақдими шаҳодатномаи манзил аз мақомаш истеъфо дод. баъди он ки ин мансабдор аксро аз маросими супоридани шаҳодатнома нашр кард, дар шабакаҳои иҷтимоӣ мавриди ҳамлаи лавзии корбарон қарор гирифт. дар яке аз суратҳо ду зани кӯдакдор акс ёфтааст. ба навиштаи «Осторожные новости» дар шабакаҳои иҷтимоӣ иддао шудааст ки гӯё ҳарду ин зан ҳамсари як марди тоҷикистонӣ мебошанд ва талаб карданд ки то куҷо қонунӣ будани манзили додашуда тафтиш карда шавад. марина ермакова иброз доштааст ки тасмими тарки вазифа барояш хеле мушкил даст додааст. ҳодисаи ҳамсон соли гузашта дар митишии Москав рух дода буд. як оилаи серфарзанди муҳоҷирони тоҷик ки шаҳрвандии Русияро доштанд, шаҳодатномаи манзилро гирифтанд. дертар қарори додани шаҳодатнома бекор карда шуда, нисбати ин ҳолат парвандаи ҷиноятӣ бозгардид. дар натиҷа зодаи Тоҷикистон Тахмина Самадова бо иттиҳоми борои қаллобӣ ба даст овардани манзил ба 4 соли зиндон маҳкум гардид. мақомоти гумрук дар Тоҷикистон шикояти соҳибкорони узбекистониро рад мекунанд ки ахиран ба ҳукумат дар Тошканд барои то 6 баробар гарон шудани маҳсулоти воридкунанда ба Тоҷикистон интиқод карданд. сабаби чунин ҳолатро як соҳибкор дар омилҳои сунъиву кашолкориву таҳияи бо таъхири санадҳо аз ҷониби гумруки Тоҷикистон номидааст. ахиран хабарнигорон ин нигарониву танқидҳоро дар нишасти хабарии раҳбарияти кумитаи гумрук дар Душанбе матраҳ карданд ва посухи онҳоро аз гузориши ҳамкорам Барот Юсуфӣ мебинем. дар хадамоти гумрук шикояти баъзе аз соҳибкорони ӯзбекистониро дар бораи монеагузорӣ барои овардани молу маҳсулоти бинокорӣ аз Ӯзбекистон ба Тоҷикистон беасос хонданд. Хуршед Каримзода, раиси хадамоти гумруки Тоҷикистон гуфт, дар бештари маврид бо сабаби дуруст набудани ҳуҷҷатҳои пешниҳодӣ ва расмиятдарории молу маҳсулот бо таъхир ё дермонӣ сурат мегирад. ворид намудани ин ё он намуди мол на танҳо кошин, дигар намуди молҳо ҳам аст ва на танҳо нисбати Ӯзбекистон. дар аксари ҳолатҳо аз ҷониби молворидкунанда он ҳуҷҷатҳое ки тибқи кодекси гумруки ҷумҳурии Тоҷикистон муайян шудааст пурра пешниҳод карда намешавад ва нархи арзнамудаи молворидкунанда ё декларант шубҳанок аст. чанде пеш баъзе аз соҳибкорони ӯзбекистонӣ аз монеагузории мақомоти Тоҷикистон барои воридоти маҳсулоти сохтмонӣ шикоят карданд. аз ҷумла намояндаи ширкати Кнауф 17 январи имсол аз он изҳори нигаронӣ кард ки сарфи назар аз пешниҳоди бастаи ҳуҷҷатҳо маъмурони гумруки Тоҷикистон маҳсулотро бо таъхир ҳуҷҷатгузорӣ мекунанд ва ин боис ба афзоиши арзиши молу коло мешавад. $300 qo'yib qo'yyapti. Bundan tashqari mana 25-yil 1-dekabrdan арзиши базавиро $300 муайян карда истодааст. илова бар ин аз 1 декабри соли 2025 Тоҷикистон барои воридоти маҳсулоти кошин барои ҳар як тонна $450 пардохти иловагӣ ҷорӣ кардааст. агар қаблан бо дар назардошти логистика ва боҷҳо арзиши як тонна тақрибан $2000 буд, имрӯз он то $12000 расидааст. тоҷирони мо ба масъулини ҳукумати Тоҷикистон муроҷиат карданд ва ин маҳдудиятҳои ҷоришуда дар шакли боҷу пардохтҳои иловагӣ ба худи масъулини ҳукумати Тоҷикистон ҳам писанд нест. bekor qilishni so'ragan, lekin mana 2 oy o'tdi, lekin bekor qilinmayapti. Shunda amaliy yordam berilsa, Tojikiston bo'yicha bo'ldi. дар ҳамин мулоқот муовини сарвазири Ӯзбекистон Ҷамшед Хуҷаев дастур додааст ки кӯшиш шавад ин маҳдудиятҳо аз байн бурда шавад ва агар натиҷа надоданд чораҳои ҷавобӣ татбиқ гарданд. раиси хадамоти гумруки Тоҷикистон дар ин маврид худи соҳибкоронро айбдор кард ки нархи маҳсулотро мутобиқ ба нархи бозор нишон намедиҳанд. ҳангоми содирот худи молисокандаҳои ҷумҳурии Ӯзбекистон нарха камтар нишон медиҳанд. дар асл вақте дар бозор омӯзиш мекунӣ нархҳо ба маротиб аз нархи арзнамуда дар бо ҳуҷҷатҳои гумрукӣ зиёд мебошанд. норозигӣ аслан аз ҳамин ҳисоб буд ки гӯё нархи кошин баланд бардошта мешавад ва нисбати нархи семент ҳамин ҳолат ҳаст. аслан ду-се молуҷа номбар карда шудааст. содироти молу коло аз Тоҷикистон ба Ӯзбекистон дар соли гузашта $87 миллион зиёд шудааст. воридоти мол дар ин давра аз Ӯзбекистон зиёда аз $49 миллион афзудааст.
бино ба омори ҷониби ӯзбекистон додугириф миёни ду кишвар дар соли гузашта ба тақрибан $738 миллион расидааст. маълум нест раду бадалҳои ду ҷониб дар бораи мушкили гумрукӣ дар оянда бо каму зиёдшавии додугириф таъсире хоҳад дошт ё не. додгоҳи шаҳри хуҷанд дар пайванд ба занозанӣ дар тарабхонаи парламент нисбат ба ду кас парвандаи ҷиноӣ боз карда далелҳои дигарро таҳқиқ дорад. Фарзон муҳаммадӣ тафсилоти бештар дорад. ҳамин прокурори шаҳри Бӯстон мақомоти интизомии тоҷикистон пас аз тақрибан 2 моҳи занозанӣ дар тарабхонаи парламент дар хуҷанд ки пои як додситон дар миён буд қисман шарҳ доданд. додистони кулли тоҷикистон 13 феврал гуфт бинобар вайрон кардани оинномаи дохилӣ нисбат ба додистони шаҳри Бӯстон чора андешида, вале нисбат ба ширкатдорони дигари занозанӣ парвандаи ҷиноӣ боз карданд. рӯзи 20 декабри соли 2025 шабона соатҳои 23-24 дар яке аз тарабхонаи меҳмонхонаи парламент дар шаҳри Хуҷанд муноқиша байни прокурор Азизов Абдуқаҳор ва соҳибмулки меҳмонхона Ашуров Парвиз ба миён меояд. баъди муноқиша вақте ки прокурор ба берун мебарояд муддати бо чӣ қадар пас, писари Ашуров Парвиз Ашуров Парвин оиди ин ҳодиса гӯё хабардор мешавад, бо ҳамроҳи дӯстону рафиқонаш ба назди меҳмонхонаи парламент ҳозир мешавад ки барои чӣ нисбати падари ӯ гӯё муноқиша шудааст ва дар ҳамин ҷо вақте ки онҳо бо прокурору дар берун, яъне ки аллакай берун аз меҳмонхона, берун аз тарабхона дар кӯча прокурорро мебинанд, бо ҳамроҳонаш прокурорро мавриди лату кӯб қарор медиҳанд. дар натиҷаи лату кӯб қарор додан прокурори шаҳри Бӯстон Азизов Абдуқаҳор ҷароҳати ҷисмонии дараҷаи миёна мебардорад. дар ҳоле ки шарҳи ширкатдорони занозанӣ дастрас нест, раиси додгоҳи шаҳри Хуҷанд Диловар Мирзо Ҳомидзода ба рӯзноманигорон гуфт аз рӯи ҳодисаи мазкур 2 нафар айбдор шуданд. яке аз онҳо ноболиғ аст. парвандаи ҷиноятӣ ворид шуда нисбати ноболиғ Ахмедов Абдурахмон Абдуғаффурович дар содир намудани ҷиноят бо моддаи 207 қисми 2 бандҳои А ва Б, яъне содир намудани ҷинояти абошӣ бо аломатҳои расондани зарари миёна ба саломатӣ ва аз ҷониби гурӯҳи шахсон. парвандаи дуюм нисбати Мустафозода Нарзулло Аъзам низ бо моддаи 237 қисми 2 бандҳои А ва Б ба суд ворид шудагиаст. ҳамин парвандаҳо айни ҳол мавриди баррасӣ қарор доранд ва қарори ниҳоӣ бо ин парвандаҳо қабул карда нашудааст. мурофиаи додгоҳи охири моҳи январ шурӯъ шуда баррасии он ҳанӯз идома дорад. пештар манобеи Радиои Озодӣ гуфта буданд ки дар ин ҳодиса 4 нафар гумонзад ҳастанд. парвандаи боқимондаҳо бар асоси кадом банди кодекси ҷиноӣ муҳокима мешавад ҳанӯз маълум нест. дар муноқиша дар тарабхонаи парламент дар рӯзи 20 декабри соли 2025 наздикони баъзе аз мақомдорони баландпоя ширкат доштаанд. Парвиз Ашуров домоди собиқи сарвазири Тоҷикистон ва писараш Парвин Ашуров ва Абдуқаҳор Азизов додистони шаҳри Бӯстон писари Абдуҷаббор Азизӣ ёвари собиқи Эмомалӣ Раҳмон ду тарафи моҷаро ҳастанд. наздикони ду тараф ҳамдигарро дар сар задани ҳодиса гунаҳкор медонанд. пас аз чанд рӯзи нашри гузориш дар бораи ин муноқиша мақомот хабар доданд ки Абдуқаҳор Азизов додистони шаҳри Бӯстон аз мақомаш барканор шудааст. дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворҳои зиёде аз ин занозанӣ нашр шуд ки дар ҳар кадоми он ҷонибҳо тарафи дигареро сабаби сар задани муноқиша меноманд. ҳамчунин шоҳидони ҳодиса дар суҳбатҳои ҷудогона ба хабарнигорони Радиои Озодӣ гуфтанд ки дар занозанӣ инчунин намояндагони дигар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва шахсони мансабдор низ ҳузур доштанд. вале додистони кул ва намояндагони додгоҳ дар бораи онҳо маълумот надоданд. занозанӣ бо иштироки мансабдорон ё наздикони онҳо дар Тоҷикистон дар гузашта ҳам дида шудааст, аммо дар аксар маврид натиҷаи парвандаашон расонаӣ намешавад. мақомоти интизомии Тоҷикистон ки аз хурдтарин қонуншиканиҳо хабар медиҳанд, умдатан дар бораи ҷанҷоли фарзандону пайвандони мансабдорон ва афроди бонуфуз сукут мекунанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. бинандагони арҷманд